ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Тамошобинони азиз, хуш омадем ба канали оилавии мо. Мубораки моҳи шарифи Рамазон. Тамошобинони азиз, ба ҳар яки шумо ҳамеша пурфайз пурбаракат бошад дар моҳи шарифи Рамазон. рӯзои ҳар яки моро ба даргоҳаш Аллоҳи меҳрубон қабул гардонад. аз сабаби дандондар тамошобинони азиз ма влог накардам, натонистам. якум бораи дандондарди сахт шудам ки курси бо дандон кандамша. дурустшо дандона кандем. хай имрӯз якум рӯзи рӯза ҳай ният кардам, рӯзара гирифтам дар моҳи шарифи Рамазон. гуфтам ғам натия дандон, ба ҳазару рӯзара хушрӯ бигирем. худованд ҳар яки моро қувват. хе ҳаво гармак, ҳама да берун бозӣ кардистиям. кӯдако пеши домда буромадагиам. ҳозир гуфтам барои ифтора вай кунам, нас шӯрбо кунам, сабука кунам. хай мардак амиҷай қа фикр кардем чи авқот кунем. мардак да нас шӯрбо форид. я 3-4 рӯз пеш хамир карда будам, да дегдон нон пухтам, кӯлчаву нон карда будам. дига ҳисоб ки касал будам, влогам сёмка накардам. тамошобинон, имрӯз агар влога сёмка кунам, пагоҳ ма да канал мепартом. дуюм рӯзи Рамазон да канал мепартом. бо мо бошен дӯстони азиз. видеоро то охира тамошо кунен, лайк комментария бимонен. агар ки мушкил набоша рекламаҳои моро нагзаронда тамошо кунен дӯстони азиз. хурсандии ма дар ҳамин буд ки хати канали ма омадак, коди канали ма омадак. ман метавонам ки аз ютуб пулои коркардагӣ ма гирифта. тамошобинони азиз, рости гап аз ютубам дилам монда буд, барое ки ҳамин коди канали ма наомада буд. қариб 3 моҳ да омад, 2 моҳу 20 рӯз да омад. дил ман монда буд. гуфтам ака дига интернети сисқати влог партофтан сёмка кунӣ намекунам. хай бо умед карда мепартофтам видеово. ба ҳар ҳоле иқа ҳавас ман мондагӣ буд. рости гап ҳарчи коди каналмон омад. раҳмат ба ҳама нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунед. дар ватан бошем мо ҳам шумо аз дурӣ нигоҳ карда дастгирии шумо ҳастай. раҳмати калон ба ҳар яки шумо. инҷа тамошобинони азиз, глисерин Зайнаб оварда ами пеши хонада бисёр аям хеле глисерин. ҳам хе буш хушрӯ бо ака вазай майдаҳак надоштам, да банка гирифтамша. хай баргакоша накандам. гуфтам хай би баргакошам беста. я партия овардагишда баргоша кандагӣ будам. и дафъа дуюм бор овард, 2 бор овард. бечораи гудак глисерин овардай. ҷа бировардам гӯшта ай холодильник бировардам. да ҳами косачама гӯштама да холодильник мемонам. да морозильник не, да ҳами поёнаш мемонам. баъд иҷада лубиву наска таркадагиам. баъд ҳамаи чизоша пускада тайёр монду. ҳозир сар мекунам авқота барои ифтора. тамошобинон, бо пирогам мепазам. пироге ки бисёр шумо мунтазир будем. ман як бор дар душанбе пухтам. анак ба миксери нағз да иҷа бо як бор дига мепазам, то ки бисёр одамо пурсидан рецепти пирог чӣ хеле мешава. ман нишон додагиам. ба ҳар ҳол штатив надоштам дар уҷа. нишон дода хушрӯ натонистам. ана иҷа ҳозир ба штатив ба ҳазар ма пирога нишон. пирог не, пирожни как торт мешава ки беҳад мулоими бамаза. ҳай тамошо кунем. бо як бори дига рецептша барои шумо мефаҳмонам. баъд пухтупазҳои бисёр ами барои пирожние ки ами туида нишон додам. бисёри баъд савол шуд. бисёри баъд пурсидан ки ман ҳамиёра рецепташа мепартом оста оста. ҳар як влогда ман ҳаракат мекунам. ягон намуд пирожни, ягон чизе ки барои ифтор ётимтон шуморам бикунем. бо мо бошен тамошобинон.
тамошобинони азиз, иҷада ма 8 тухма сафедиша гирифтам. иҷада 8 зардиш меиста, 8 қошиқ орд вай гирифтам, 10 шакар гирифтам. баъд орча бо зиёдтар мегирем, 12 қошиқ мегирам. ҳозир 10 қошиқ шакара ба анами лошка гирифтам. ҳозир ба миксер қатъи шакар мезанам то сафед шудан и хаф меша, ранги нишоло сахтак. ана иҷа беш шакар задагим, камтарак намақ қатӣ. ана ки оста оста шакара меандозам, давомша бо сахт мекунем. иҷада 12 қошиқ орд гирифтам, 1 пачка разрыхли тел. Тамом. иҷада 8 дона тухм, 10 қошиқ шакар, 12 қошиқ орд, 1 пачка разрыхли тел. Дар градуси 170 градус мепаземош. неким ира бисёри баъд миксер намезанем. баъде ки сахт шудак, зардиша мезадем. тамом. иша ба лопатка аралаш мекунему, дар лист мерезем. тамом. ҳамиқа бисквити мо нозукиш дар ҳамиқа. духовкара баланди баъд намемонем ки хушрӯ бупазад. тамошобинони азиз, ҳозир сметанае ки сливки як мода амхали кондитерски мешавад, амха сахтак. амхалира қатъи скушони молоко мезанем. то сахтае ки ина дафина гирифтагим, ихали сахти бад набад. душанбе да гирифтагим, ихе сахти бад набад. бо як бор дига ҳаминҷа гирифта будам, ба дараҷаш сахт буд. ай душанбе камта сустарак буд.
тамошобинони азиз, амҷа маҳози аптека рафтистам барои ҳами дандонам я чӣ бигирам, антибиотик бигирам ки нашидистем, хали газак бори гирифтагия меги, хали ғарғара мекунам, соз нашидистам да. ин амҷа камтар боду ҳавои тоза баъди ифтор кардан, гуфтам ҳам хеб биём қая прогулка кунем, дорура бигирам, бурем хона. ин амҷо зданияи нав сохтаам пеши хонада, маҷмаи Тоҷикистон навай. Анами зданияра нав сохтаам, дани давна ямоҳ шуд кушодагиша. иҷенами хали аптекамон, инами ҷай дорухона. ҳамаи чи аз наздики хонаи мода тамоми чиз дида мешавад. ба ҳами влога ба охир мерасонам. тамошобинони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеоҳои оянда.